наврӯзро дар давоми асрҳои дароз чун муждаи эҳёи табиат, бедории замин ва коштани нахустин донаҳои умед азизу гиромӣ медоранд ва онро бо дуои хайру орзуҳои нек ва нақшаҳои ободгариву созандагии пешвоз мегиранд. мардуми шаҳри ҳисори бостонӣ низ дар қатори дигар сокинони мамлакат ҷашни наврӯзро бо риояи суннатҳои миллӣ ва пешниҳоди барномаи рангини театркунудашуда пазироӣ намуданд. мардум самимона иброз медоранд ки маҳз асолати фарҳангдӯстӣ, хиратписандӣ ва ваҳдатгароиву сурпарварии миллати шарафманди тоҷик ва сиёсати хиратмандонаи роҳбарати олии кишвар буд ки мо ба чунин рӯзҳои нек ва рӯзгори осуда расидем. заҳматкашони шаҳри ҳисор тантанаҳои наврӯзиро дар ҳамдастӣ бо омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ баргузор намуданд. намоиши дастурхони идона бо пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ ва расму оинаҳои ниёгон аз ҷониби сокинони ин гӯшаи кишвар бозгӯи он аст ки мардуми минтақа ба анъанаҳои аҷдодӣ арҷ мегузоранд. роҳбарати шаҳри ҳисор ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дӯстмуродзода сурайё зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки тамаддуни халқи мо бо наврӯз оғоз мегардад, яъне наврӯз аз давраҳои бостон то имрӯз бо беҳтарин арзишҳои худ ба зиндагии мо рангу таровати хоса мебахшад. наврӯз барои миллати тоҷик китоби сарнавишт буда, ниёгони мо ҳатто дар давраҳои мушкилтарини тарихӣ ин ҷашни муқаддас ва хуҷастаи худро ҳимоят мекарданд ва бо наврӯз дубора зинда мешуданд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ҳунармандони хонаи фарҳанг ва сарояндагони шинохтаи ҷумҳурӣ як барномаи консертӣ ташкил карда шуда пешниҳоди меҳмонон гардид. дар ҳақиқат сокинони шаҳри ҳисор ба шарофати истиқлолияти давлатӣ наврӯзро ҳамчун ифодагари ормонҳои миллии мардуми тоҷик бо самимият ва шаҳомати хоса таҷлил менамоянд.